Ассалому алейкум ба Асосгузори сулҳу ваҳдатӣ миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба Раиси Шаҳр муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ. Мана ин бинои истиқоматӣ тааллуқ дорад ба ҷДММ Эҳё ва роҳбарии Сафолов Раҷабалӣ Ҳалимович. ин бино қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Бобоҷон Ғафуров, гузаргоҳи 3. мана ин бино ана ин кас дар инҷо ҷабрдидаҳо ҷамъ омадагиянд. ана нафарони зиёде ки тағаддор ба қавле даромада дар ин бинои навсохт таъмир карда зиндагӣ доранд. мана кӯчада мондагӣ, мана модаро. бародарон, мардумони тоҷик, шумо мусулмонед. дӯст он бояд ки гирад дасти дӯст дар парешонҳолию дармондагӣ. ҳозир мо дармонда ҳастем. аз президенти муҳтарам Рустамӣ Эмомалӣ, аз тамоми тоҷирони рӯи олиме ки тоҷикҳо дар куҷое бошанд зиндагӣ мекунанд, моро дастгирӣ кунед. ман соли 1916 ҳамин сумро пурра супоридам, 100% супоридам. ин сума ман чӣ хел ҷамъ кардам? як искоҳ ба ман пиёда омадам, як искоҳ ба ман мошин бишидам ки то як сомони ман ҷамъ шавад барои хона. ман мардум медидам ресторанҳо бишитин. ягон вақт ман ресторан надидагам, начиштагам. ними нон қатъи қаноат карда ҳамин сума ҷамъ кардам. як ҳуҷраро бар 2-3 нафар ҳуҷҷати қалбакӣ карда фурӯхтанд. мана аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки мана ин муроҷиати мардумро, ин проблемаро ҳал кунем. аз шумо эҳтиромона бозам хоҳиш мекунем ки мана ин бинои навсохт мо дар ин ҷо ҷамъ омадаем. мана ин тирезаҳое ки нав часпондагӣ шуданд, онҳо ба қавли ҳамун тағабозӣ карда соҳиби хона шуданд. аммо мана мо мардум зиёд ҷамъ омадагем, на ҳамаи онҳо дар ин ҷо қарор доранд. аз шумо хоҳиш карда мешавад ки ҷаноби олӣ ҳамин шораи моро биёед, делаҳоро худатон тафтиш карда бинед. мо ҳама инҷа халқ сарсон саргардон аз ин квартира ба ин квартира бисёри одамо пул дода барои як хона шудан чӣ қадр азоб мекашанд, чӣ қадр май мекашанд, барои як сум ҷамъ кардан чӣ қадр меҳнат мекунад. ҳамин чораша илтимос аз шумо, илтимос, бисёр илтимос мекунем ки дида баромад. мо аз шумо хоҳиш дорем ки ҳамин хонаро мо як кас гуфта харидем, некем як каза не, я 5-6-10 каза даже фурӯхтагиян. ҳамин одамои зур омадиян шиштиян дамҷа. мо дар берун мондагем дар квартира. мо ҳозир суми надорем ки пули квартирара чием. мо кӯдакҳои майда дорем, кадом як корморо мо бинем. ҳамра илтимос ҳамин аз шумо хоҳиш дорем ки ёрдам тем модар. ҳамин фирми Сафолов Раҷабалӣ Ҳайдар дида баромада ҳамон Раҷабалиро ябор тафтиш кардан дар толи барои як сум ҷамъ кардан одамҳо барои Россия чӣ қадр сарсону саргардон барои якта хона харидан. чанд сол аспаи бебахчию бехонаю бедар гаштиянд. илтимос аз шумо хоҳиш карда мешавад ки ҳамин чора худатон бинед дастгирӣ карда ябор дида бароед. ман боварии комил дорам ки Эмомалӣ Раҳмон, Рустамӣ Эмомалӣ хоҳиши ҳамаи моро ба ҷо мебиёрад. барои он ки Рустам тамоми Тоҷикистона обод кардан, Эмомалӣ Раҳмон тамоми сағироя ҳамчун фарзанди худашон қабул кардан. мо ҳам ҳамчун як модари худ ҳамин занҳоро ҳамчун як хоҳари худ қабул мекунад. ҳамчун модар аз ҳар илтимос аз тамоми мардуми тоҷик илтимос дорем ки мо дар ёрдам тиям. мо ҳамамон дар квартира шиштагем. мо ҳам дигар вай надорем ки возможност надорем ки мо дар исои шудамам намекунад ки ду фарзандам хати муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ду фарзандам хати манам квартира даем. чикор кунам? ин хонаи тағаддоро ҳамаш гирифтан, ина зиндагӣ дора, мо дар берун хунукида истодем. муҳтарам ҷаноби олӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз шумо хоҳиш мекунем эҳтиромона ҳамин проблемаи мо беҳад проблемаи вазмин ҳал кунем. ҳамин таҳти назорати худтон гирем. фирмаи Эҳё, ҷДММ Эҳё, Сафолов Раҷабалӣ моя бисёр ганда фреб карда
ахмақ кардагӣ, панҷ шаш кас да панҷ-шаш кас да фурӯхтагӣ, бевазанҳо, сафераҳо, ҳама дар кӯча мондагӣ. ин чӣ гапа дар ин хунукӣ мо рӯз бо рӯзи сиёҳ. ҷаноби олӣ, 36 та квартира 150 та хона мо дар кӯча мемонем. Илтимос, илтимос. 36 хона боша 150 соҳиб пайдо кардаги ёфтем. ира назорати махсус. чанд хона? эҳтиромона хомӯш карда як хона 5-6 кас фурӯхтагӣ. 11 кас ҳам ҳастанд. ин қадар пули мардума фиребу найрангозӣ карда. худтон гиред. ин одамон дар Онара кӯча арест намонанд. кунанд, дома кадагӣ нестанд. дар кӯча Ҳама монанд косе одамон. бошад, ромада зиндагӣ дора касе зур бошад. тризора худшон часпондаги триза надоштанд. одами тағаддуро триза часпондаги ремон карда зиндагӣ дорад. ҳозир ин як падеза, ин ҳозир падеза нишоте, ина кафел дора, на триза дора, на ягон чи. ҳама ҷазирбо дорад. Госкомиссия гузаштагӣ нестанд. Ҳичи накадагӣ. шланги об-ҳава худшон сайдинид кардаги ҳанӯз дар инҷа. об канализатсия Муҳтарам ҷаноби олӣ, аз шумо ҳамчун падар, шумо падари миллате. бигузор шумо бояд моя шумо ғамхори миллат ҳастед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем. агар шумо бай накунед, аввал худо худча баъд шумоем. ҷаноби олӣ, илтимосҳои калон дорем ки шумо моя ба назар гиред, ин фирма эҳёя ба назар гиред, таҳти назорат худтон гиред. Сафолов Раҷабалӣ Ҳалимович. тамоми ҳамин документатсия гиред, худтон тафтиш кунед.